мақсади автори канал ягон каса даъват кардан барои қонуншиканӣ нест. Видео танҳо характери омӯзишӣ дорад ва нишон медиҳад ки қонуншиканӣ кардан кори хуб нест. Бисёри одамое ки дар ин бора дарак надоранд фикр мекунанд ки ин кор тамоман ғайриимкон аст. Неки не бародаро, дар асл мумкин аст ки маҳбус дар турма вохӯрӣ кунад, вохӯрии дуру дароз то 3 рӯза дар махсус комнатае ки барои кор пешбинӣ шидагиай бо ҳамсари худаш, бо арӯсаш ва ҳатто мумкин аст ки бо просто духтаре ки ягон хел чӣ бугум, мақсад занаш нестай, ҳамсараш нестай. Ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Асим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Дар ин видео гап мезанем ки чӣ гуна маҳбусо вохӯрӣ мекунанд бо одамое ки дар боло зикр кардем. ва бародаро пешаи видеоро давом додан ссилкае ки дар комментарияи видео закрепит кардаги ба шумо имконият метаҳад ки дар бурди ҷанговару бузингаро сум кор кунед. Ва бародаро фаромӯш накунед истифода бурдани промокоде ки ба ёрдами промокод шумо метавонед ки то 6500 рубла дар вақти полин регистратсия кардаантон дар депозити аввал бонус ба даст биёред. ҳам ссилка барои регистратсия ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепит шудаги. барои вохӯрдани маҳбусу ҳамсари ӯ ё ин ки арӯсаш пешакӣ бояд ки маҳбус маслиҳат кунад қатъи начальники колония ва ӯра розӣ кунанд. Бо забони официални и вохӯрии дарозмуддат ном дорад. Вохӯрии дарозмуддат метавонад ки бигзарад дар дохили худи колония ё ин ки аз ӯ берун дар махсус зане ки ҳамчун меҳмонхона пешбинӣ шудагиай барои ҳамин хел корро. аз ҳисоби хешовандову наздикои маҳбус вобаста аз фаслҳои гарму хунук нархномаҳо фарқ доранд ва ҳамин хел дар бисёр зонаҳо беғарз аз номерои оддӣ бо ҳаст номерои люкс ва полилюкс. албатта ки ин гуна номеро хеле ҳам қиматанд. аз территорияе ки махсус барои вохӯрӣ пешбинӣ шудагиай баромадан мумкин нест. агар ки аз ҷо баромадӣ ин маънои ӯра дорад ки дар вақти баромаданат свиданияти ба охир мерасад. официална яъне ки қонунӣ вохӯрии дуру дароза иҷозат метаҳанд танҳо ба аъзои оила, яъне ки ҳамсар, падар, модар, фарзанд, бобо, биби ва ягон хешовандони дигар. албатта ки ира режими худи турма, худи колония ва ё ин ки положенияи худи ҳамон маҳбус иҷозат буда. вохӯриҳо ду намуд мешаванд. ҳастай кӯтоҳмуддат, ҳастай дарозмуддат. кӯтоҳмуддаташ то 4 соатай, а дарозмуддаташ боша то 3 шабонарӯз. мувофиқи қонун начальники колония ҳақ дорад ки иҷозат буда танҳо одамои аз аъзои оилаи ҳамон маҳбус. не ки ба ғайр аз ин мо метавонад начальники колония мувофиқи қонун, мо гап задастем бародаро дар бораи колонияҳои Россияра пример овардастем, дигароша ман намедонам, метавонад ки иҷозат буда занера ки ҳамсари маҳбус нестай, но метавонанд тасдиқ кунанд ки ӯ якҷоя зиндагӣ мекунанд. мисол мегирем документи ягон кӯдакшон ки агар якҷоя зиндагӣ кунану официална бракда набошанд, но фарзанд дошта бошанд ё ин ки арӯсшае ки якҷоя зиндагӣ мекунанд, ягон хел бояд ки тасдиқ кунад ки ӯ якҷоя зиндагӣ мекунанд қатъи ӯ. ва албатта инҷош ҳам қайд кардан дар корае ки барои будан ё ин ки набудани справка ё ин ки справка оё роста ё ин ки не, начальники колония метавонад ки чашм пӯша, албатта ба ивази пул. ҳамчун зани беникоҳ яъне ки безакс мешавад ки любой духтара устроит кунӣ ва ҳатто худи сотрудникои колония мегӯянд ки ба ивази суми муайян мешавад ки любой духтара ҳамчун зани безакс гуфта вориди колония биёрӣ ва бо ӯ вохӯрӣ кунӣ. мисол мегирем як ҳолати хеле ҳам даҳшатнок дар Украина соли 2012 журналистҳо ва ҳама одаморо ба ларза овард. яъне ки шаҳрванди дигар давлат ки дар тюрмаи Украина шиштагӣ буд як духтара дар вақти вохӯрӣ ба корча мезанад. албатта ки баъдан журналистҳо фаҳмиданд ки духтареро ки ӯ 7 халай корча зад, ӯ духтар ҳамсараш набуд ва баъдан чӣ хеле ки угадат кардин як шармандагии хеле калон мешавад барои продажни будани сотрудникои колония. аввор закони номӣ бо номи Надир Салифов ҳамчун маъшҳурай бо лақаби Лотогулӣ ки дар бораи ин одаму дар дигар видео гап задагие метавонед ба паскаска будроин тамошо кунед. дар вақти шиштани худаш дар габустанскии тюрма корҳое мекард ки тамоман ба ягон рамка туғрӣ намегирифт, яъне ки махсус системаи худша дар колония кушодагӣ буд ки метавонист пастаяна уҷа фоҳишҳоро барад. фоҳишҳое ки ӯ мебурдак фоҳишҳои қадираҳ набуданд, яъне ки моделҳои Озорбойҷон буданд. айҳамада популярни ӯ и ҳаст организатори конкурси красоти мисс Азарбайҷан соли 2016 Парвана Эфендиева. Лотогулӣ ва одамои наздикои ӯ ҳар дафъи омадани ин духтаро бо ӯ $400-500 медоданд. касе ки дар Россия аст ва мехоҳад ки 3 маротиба аз оилики Россия зиёд кор кунад, метавонем бародаро ба номрое ки дар рӯи экран аст WhatsApp доранд. ба WhatsApp ямо алоқа бароен шуморо дар Южни Корея, Литва ва Полша ба ҷои кор ва ҷои хоб таъмин мекунанд. ба боварӣ метавонен обращаться кунен, бе ягон ташвиш бирен кор кунен.
ҳар режим ба худаш ҳар гуна системаи вохӯрӣ дорад. Барои общий режим 3 вохӯрии кӯтоҳмуддат ва 3 вохӯрии дарозмуддат дар як сол пешбинӣ шудагиаст, яъне ки ҳар 4 моҳ пас. А барои строгий режим боша, вохӯрии кӯтоҳмуддат ва дарозмуддат дар як сол 2 бор пешбинӣ шудагиаст, яъне ки 6 моҳ пас. А дар асоби режим боша, тамоман камай. Як вохӯрии кӯтоҳмуддат ва як вохӯрии дарозмуддат дар давоми як сол. Намояндаҳои хозактив метавонанд ки вохӯрӣ кунанд ҳар моҳ. Ҷое ки барои вохӯрӣ пешбинӣ шудагиаст ҳамавақт телефон аст. Агар ки ягон кори нохуш рух бита, мешавад ки истифодабарӣ аз телефон ва дарҳол посбонҳои яроқдор ҳозир мешаванд. Албатта агар ки одам успед кунад занг бизанад, мисли ҳолати дар Украина гузаштагӣ ворӣ. Аз дигар тараф боша, дар комнатаҳое ки барои вохӯрӣ пешбинӣ шудагиаст, мешавад ки хита ҳамчун дар хона ҳис кунӣ, дар нохунак албатта, барое ки ҳавлитон ҳавли турмаи. Сифати номеро вобастагӣ мекунад ай колония ва ӯ албатта ки гуногунанд. Баъзеош хеле ҳам тоза мефорад ки чанд қасуми дошта бошӣ дар ҳамонҷа боқӣ мондаи сирокта бигзаронӣ. А баъзеоша вақте ки мебинӣ абрад намегӯӣ камерам брам. Ва як чӣ ҳам гуфтан дар корае ки ҳатто агар хиди номер тоза боша, шуштагӣ боша, чанг хокаш тоза кардагӣ боша, всё равно вақте ки вориди турма мешавад, чӣ хеле ки гап мезананд, бӯи намиву советский общага ҳис карда мешавад. Дар номерои оддӣ як телевизори простояй, тирезаош решотка дора ва мебелу пастелни белиош хеле ҳам намуди безеб дора. А не ки айни замон боша, дар бисёри калонаҳо комнатаҳо евроремонт доранд. Албатта ки ин намуд номеро VIP ё ин ки люкс мешаванд. Барои тасаввур кардан баъзе номерои люкс ё ин ки VIP мисли квартираҳои якхонагае ки тамоми таҷҳизот барои зиндагӣ кардан ҳаст. Кухние ки ҳамаи чӣ дора, плазмени телевизор, душевая кабина, туалет, спальня, анашоти тирезаш бошад, тирезаи ишдам решотка. Хай как-никак турмай охе. А дар баъзе колонияҳо ҳастанд номерои барои вохӯрдан ки мисли клетка барои пишакай. Яъне ки комнатаҳо чунон хурданд ки 2 қадам аз дар уже кроват. Дар комната як тумбучкаи майдаа ки яшикдор барои билиёҳоай. Албатта ки дар оҷа паставка намеғинҷа, ба ҳамин хотир телевизор ва DVD-ра дар болои ҳамун тумбучка мемонанд ва ба ғайр аз як стулчаи майдаа ки ӯ тра мишарт мекунад ба болои диван бигзарӣ, бояд ки салтозада бигзарӣ ва 2 табуреткаву чойникай. Ва дар бораи тозагиш, албатта ки дар тумбучкаҳое ки барои белиёай гимуш ёфта мешавад ва аз таги диван боша мусороеро ки ягон кас пеш аз шумо вохӯрӣ кардагӣ ва мусорора таги диван пир кардагӣ. Агар одами навомадагӣ хост, ёра мерува ё ин ки наоборот мемона барои дигар омадагиёра бо. Ва албатта ки дар ин хел колонияҳо кухни ҳамчун алоҳида помешения нест. Ҳамаи столу стуло, шкафо, 2 плита, 2 холодильник, раковина дар коридор мондагиаст. Аз комната мебарои дар кухнии обши қарор мегирӣ. Агар ки ягон соседи дигар хӯрок тайёр кард дар кухнии обши, албатта ки аз бӯи хӯрок таъм дар комнатат истироҳат мекунӣ. Ва албатта ки коридоре ки дар инҷа кухни гузошта шудагиаст, ин коридор 3 ҷора тақсим мекунад: раҳи курилкаву комнатаҳо ва душу туалета. Барое ки туалет бирай, бояд через курилка бигзарӣ, а барое ки душ бирай, бояд ки через туалет бигзарӣ. Яъне ки ай туалет мебирои, мерай душ мекунӣ ки туалета бидӣ, ҷазир шудаги ягон ҷо, ва барои обратно бо комната рафтан бо через туалет мегзарӣ ку, бо обратно душ меоӣ. Короче, то срокот бучидан ҳамонҷа туда-суда гаштан мегирӣ. Ва дар дариҷа ба курчок танҳо дари туалет маҳкам мешавад. Агар мисол мегирем ягон одаме ки ба вохӯрӣ омадагиаи пеши маҳбус ба душ бидроя, ягон каси дигари соседои ӯ туалет рафта наметавонанд. Ва ҳамин кор баръакс. Ва одаме ки нав аз душ баромадагиаи через туалет ва через курилка мегзара ба комната мерава, бо обратно ҳамон буои свежиша ҷамъ мекунад. Вақте ки арӯси маҳбус ба вохӯрӣ меояд, пеш аз вохӯрӣ ӯ бояд ки дар комната аждани интизор шавад, ки дар оҷа столу стулай, чой, чойник, қанд, кофе ҳамаш ҳаст. Официально заявлениеро барои вохӯрӣ кардан НХ 15 рӯз қабул мекунанд. Но фактически медонем ки на дар ҳама ҳолат қонунро риоя мекунанд. Соати 10-11 ҳам меоянд. Сотрудникои колония заявлени меҳмононро мехонад, паспортошона мегира ва мерава. Метавона ки баъди 1 ё ин ки 2 соат баргарда, баъди тафтиш, баъдан меоя меҳмононро роӣ мекунад ба касса барои аплатит кардани вохӯрӣ. Аплата дар ҳар гуна колония ва дар ҳар гуна номеро ҳар хелай. Дар баъзе ҷоҳо барои тамоми срок 1 бор платит мекунӣ, а дар баъзе колонияҳо боша барои ҳар услуга алоҳида. Телевизор, DVD плеер, дискои DVD, вентилятор, холодильник, микроволновка, пастелни бельё ва дигар. Мехоҳӣ истифода барӣ? Марҳамат, платитка. Дар махсус комнатаи барои интизори пешбинишида меҳмонон пешакӣ менависанд
ва план мекашанд ки кадом услугоро истифода мебаранд. Духтарро аз комнатаи аждани ба КПП дикас мебаранд. Дар оҷа ӯ бояд биспоранд телефоншона, зарядникошона, флеш-картаошона, фотоаппарат ва дигар чизои ки дар оҷа мумкин нест. Телефонҳои меҳмонҳо обязателно бояд ки заблокироват боша 18 намуд парол қатъи барои он хотире ки сотрудникҳо дарҳол тафтиш мекунанд телефона ва мекованд ки қатъи кадом заключёни чӣ гуна суҳбат кардагия ё ин ки переписка кардагияи меҳмон. Дар КПП баъди тафтиш кардан ва гирифтани чизои нолозима меҳмонҳоро ключ барои ячейкаи лавозимот дода мешавад ва пропуск. Баъди КПП меҳмонҳо ба комнатаи вохӯрӣ меафтанд. Фикр кардем ки баъди комната аждани ӯ КПП тафтиш буд мешавад? Не. Пеш аз ба комнатаи вохӯрӣ даромадан махсус комнатачаи майдаак ҳастае ки через ӯ ту бояд бигзарӣ ва дар оҷа чизе ки дар сумкат хӯрока овардагӣ, хӯрока албатта мумкине, ӯрам бояд ки погиза титкини бирорӣ нишон битӣ. Ҳамаи чизе ки дар сумка ҳастае ҳамаша мебароранд ва тафтиш мекунанд. Консервни банкаҳоро, шоколад, торт, порт ҳамаша мекушоянд ва реза мекунанд. Албатта ишам гуфтанд дар корае ки ба як корча. Чихеле ки дар ин маълумотнома одамое ки рафтагиянд гап мезананд, на ҳама ҳолат ӯ корчаро тоза мекунанд. Бале инакда тоза мекунанд ба як кусоки туалетни бумага. Продукт ва сигарета мумкин аст овардан танҳо дар упаковкаи заводскоиш, яъне ки ягон чизи дар хона тайёр кардагиро бурдан мумкин нест. Гарчанде ки продуктҳо дар заводской упаковка овардагӣ ҳам боша, ӯро мекушоянд ва тафтиш мекунанд. Сигаретаро аз пачкаш мекушоянд, но намешкананд. Квас ва нӯшокиҳои кам спирт ё ин ки беспирт типа пиваи 0% мумкин нест. Аз нӯшокиҳои газдор танҳо минерални об мумкин аст. Тушонка, изгушони молоко ҳамаша мекушоянд. Қанфит, чой ҳамаира мекушоянд ва дар махсус пакет мерезанд. Шоколад агар бурдагӣ бошанд, ӯро мешкананд ва дар пакет ҷо мекунанд. Ҳама чизоеро ки кушода дар махсус пакетҳо якҷоя омехта кардагӣ рехтагиянд, ӯро меҳмон мегирад дар махсус комнатае ки барои вохӯрӣ пешбинӣ шудагия ҷойгир мешавад. Баъдан дар оҷа сумкаи хӯрока нестае, мисол чизои шахсие, ӯро тафтиш мекунанд. Зубнои паста, зубнои шотка ва чизои гигиенаи шахсира ва ҳатто то нижни бельёра. Ягон намуди дору мумкин нест. Агар ки меҳмон ягон доруи дошта боша ки бо назначени духтур ӯ бояд ӯро принимат кунад, ӯ доруҳоро албатта ки мегиранд ва ҳамун дозаиша метан ки дар ҳамун рӯз дар кора ва рӯзи дигар агар ки дору дар кор боша бояд биёя ба списка бигира. Ва аз ҷумла бояд ки биспори ҳама чизои қиматбаҳота, корти бонкӣ ва пул. Ҳама чизои қиматбаҳое ки меспори дар як коғаз рӯйхат мекунанд ва дар махсус пакет ҷо мекунанд. Ва албатта ки пакета наметавонанд мегиранд. Баъди баромадан мегиришон. Баъди ҳама намуди тафтишҳоро гузаштан мумкин аст ки ба комната ворид шавед. меҳмоное ки ба вохӯрии дур дароз омадагиянд ба ғайр аз тафтиш кардани сумка ва холӣ кардани ҷебако бадани ӯро мекованд барое ки ҳастаи чизое ки вориди калона кардан мумкин нест. Ба ғайр аз чизое ки мисол ягон яроқ, маводи мухаддир ё ин ки дигар чизое ки итак понятное ки мумкин нест дар овардан, ба ғайр аз ӯ бо мумкин нест чизое ки на ҳама фикрша мекунанд. Китобҳо оиди единоборства, паркур, духӣ, транспорт ва ҳатто карта мумкин нест. Ягон намуди карта. Агар ки меҳмон бихоҳад ки вохӯриш қатъ нашава, бояд ки рисковат накунад. Агар ки ягон намуд духтар ё ин ки зан нахоҳад ин гуна дастмотри сахти қина, ӯ метавонад ки отказ кунад аз дастмотр. Но отказ кардан аз дастмотр ин маънои ӯро дорад ки отказ мекунад аз вохӯрӣ. Асосан бояд дастмотри занора сотрудникҳои занона бигзаронанд. Ва дар махсус ҳолатҳо ин духтарое ки дастмотр мегзаронанд, ӯ метавонанд ки меҳмони омадагиро маҷбур кунанд ки полностью либосоша бикаша ва албатта ки ҳам поёну ҳам болора. Ин гуна дастмотр бисёри зану духтарода як кори унизительни метавад. Дар бисёри калонаҳои прилични сотрудникҳо медароянд ва мефаҳмонанд меҳмонро ки чӣ дар куҷо қарор дорад ва чира чӣ гуна бояд истифода барӣ ва сумкаҳошона дар хиди комната тафтиш мекунанд. Чизе ки дора аккурат намебароранд дар болои стол мемонанд, ягон чиза намешкананд, намерезонанд, намечаконанд. Ва аз ҳамада муҳимаш ҳамин ки либосота баровардан ҳеҷ кас маҷбур намекунад. Танҳо дастшон қатъи ё ин ки махсус асбоб қатъи танара тафтиш мекунанд. Чихеле ки ин корора дар аэропортҳо мебинед. Сотрудникҳо ҳаракат мекунанд ки ягон хел шаъну шарафи занора паст назананд. Яъне ки чихеле ки фаҳмиден ҳамаш аз ҳар гуна колонияву ҳар гуна режим вобастагӣ мекунад. Аз ҳама жосткиш ҳатто дастмотрош то аз ҳама сивилизованиш. Ҳамаш вобастагӣ ай ӯ мекунад ки меҳмонда чӣ хел толеяш баландӣ мекунад. Анҷоми ёфтани муддати вохӯрӣ вобастагӣ мекунад аз вақти даромадан. Ҳамун вақте
вақте ки дар омадагиай ҳамон вақт тақрибан мебароянд. дар махсус вақти муайян шуда ба сари духтара автобус меояд ба колония то ки ӯра бубурора, а маҳбус боша обратно ба КПП меравад. чӣ хеле ки мебинем бародаро, ма видеое ки дар бораи турма мешавад мисли видеоҳои пешина чӣ гуфта метавонам? Турма ягон плюс надора, ягон хубӣ надора ва барои ба турма нарафтидан чӣ кор бояд кард? Қонуншиканӣ накунем. Ҳамада хайр бародаро, то видеоҳои оянда.